ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. бародарон хоҳарон, имрӯз як видеои нав барои мо расид, яъне дар границаи Қазоқистон ҳамаи давлатҳоро мега без проблем рафтестиянд, аммо именно барои муҳоҷирони тоҷик проблемаи калон создавад шидагиай. тӯли 4 сутка мешавад ки мардум дар очир қарор доранд, дар раҳ хованд, куҷо рафтаншона намедонанд, чӣ кор карданшона намедонанд. ҳамин хел ситуатсия дуру дароз рафтан мегирад. баъдан ҳамун суроке ки мақсад уно миграсионкашон тамом меша як бора, баъдан барки мегарданд, уноро запрет мекунанд, тоҷикистон равон мекунанд. дӯстони азиз, ҳамаи давлатҳо 100% фақат барои тоҷикистон ҳаминтари условия кардестиянд. ака ин видео ҳақиқат дора ё надора, ҳамин бародари қанди мо ҳамин видеоро равон кардай. мақсади ҷабо касоне ки граница рафтестен, омадестен, шумо метонен бо хубтару беҳтар бубурӯен қатима алоқа кани чӣ гапай маълумоти пурра ба саҳми мардум бирасонем. ҳозир ин бародари мо видеоро равон карда мега илтимос хоҳиш мекунам ки тӯли 4 сутка шид мардум дар ҳамин ситуатсия қарор дорад. хуб дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо таксиё эҳтиромона хоҳиш мекунам ки аз рӯи аллоҳ гап занен ва касе ки аз ҳамин фоҷиа, яъне ки аз ҳамин чиз хабардор бошен, бубурӯен алоқада. номерои ма дар рӯи экран мондагиай, ватсап кор мекуна, имо телеграм, вайбер ҳама чӣ дора. шумо қатима ҳамсӯҳбат бишен, ҳамин чиз ҳақиқат дора ё ин ки не. хуб масъалаи асосӣ ин ки дӯстони азиз, вақте ки шумо пересикат карданӣ мешен, ҳамун як рӯзтон ки монд пересикат воқеи проблема меша. шумо як ҳафта пешакӣ максимум пересикат кинен, 10 рӯз пешакӣ пересикат кинен. бисёри бародаро ҳала мега ки як рӯзу мондай, 2 рӯзу мондай, баъд не, шумо як ҳафта, 2 ҳафта пешакӣ пересикат кинен. охир хуб намеша тоҷикистон пересикат кинен. хуб ба ҳамин худоҳофизӣ мекунем дӯстони азиз, боқӣ дар амони аллоҳ бимонед.